Арзи салому эҳтиром ва хонаободии ҳар яки шумо, дӯстони азиз, барномаи Таҳсини соз аз ин лаҳза меҳмони хонадони ҳар яки шумо. Дар барномаи Таҳсини соз ду тан аз хунёгарони ҷавону мумтозро даъват кардаем, ки яке бонуи ҳунар Ёсуман Шокирова ва дигаре ғолиби озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон «Ватани азизи ман» Мубассир Муҳаммадализода мебошад. Хушомадед ба барнома. Ташаккури зиёд. Бо чӣ корҳо банд ҳастед? Ҳама вақт аз пайи эҷод ҳастем, оҳангҳои нав ба нав баҳри мухлисону баҳри ҳамагон тақдим кунем ва дар ҳамин шабу рӯз як суруди солинавӣ омода карда мехоҳам, ки пешкаши ҳаводорону мухлисон кунам. Бошад. Шумо чӣ, бонуи ҳунар? Сараввал салому дуруди худро ба бинандагони телевизиони Душанбе мерасонам, хосадан барномаи Таҳсини соз, ва мо санъаткорон кӯшиш мекунем, ки оҳангҳои ҷолиб баҳри мухлисон пешкаш карда бошем. Хуб, биёед, инҷо якҷо оҳанги солинавии Мубассирҷонро мешунавем, сипас суҳбатро идома медиҳем. Соли нав яъне давоми соли не, соли нав яъне паёми фоли нек, соли нав яъне шукӯҳи фасли дай, соли нав ҳадияи ёрон пай ба пай. Пас муборак бод, ёрон, соли нав, ҳадя созад бар шумо иқболи нав. Пас муборак бод, ёрон, соли нав, ҳадя созад бар шумо иқболи нав, ҳадя созад бар шумо иқболи нав.